нав аз кушодашавии хати калони ҳалқашакли метрои Москав ба ҳамаи сокинони шаҳр расид. Бисёри сокинон аз истифодаи мошини шахсӣ ба метро гузаштанд. ҳудуди 80 000 нафар мусофирони нав ки савори нақлиёти шахсӣ, мошини кирокаш ва ҳам мошинҳои иҷора буданд, акнун аз метро истифода мебаранд. Стансияҳои нави метрополитен на фақат дастрасии ноҳияҳои шаҳр ба нақлиёт ва аз як ҷо ба ҷои дигар рафтанро осонтар намуданд, балки худи дарки фазои шаҳрро дигаргун сохтанд. ба шарофати ба кор даромадани метрои Москав теъдоди автомобилҳо дар роҳҳои шаҳр ба 15-17 ҳазор адад кам шуд. айни замон метро ҳамрӯза то 1 миллион нафар мусофир мекашонад. то охири сол бошад ин рақам ба 30% афзуда метавонад. аз ҳама стансияҳои машҳур стансияҳои Сокольники, Каширская ва текстилчики гаштанд. дар як вақт сарбории дигар шохаҳои метро ва нуқтаҳои гузариш аз як хати метро ба дигараш сабуктар шуд. бо хатсайрҳои нав мусофирон ҳамрӯза то 45 дақиқа вақташонро сарфа намуда метавонанд.